ассалому алайкум бародаро, созин хубен, саломатиатон хубай. ҳама каса як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. боварӣ дорам бародар мошин дилхоҳ меёвӣ. Навора то охира тамошо кунед. мо баҳриш мошинои беҳтарина кӯшиш мекунем ҳар наворда пешниҳод кунем. дӯстон дастгирии моро фаромӯш намекунем ва шахсое ки мошини фурӯшии замини хонадорон ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд бародаро ва моро авон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. гапа зиёд намекунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳо. раҳмат барои дастгиритон, барои лайкотон, фикротон дар комментария нависен. курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубл 157 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳо. якум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1995, кузови универсал, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳош то 20.04.2022 ҳастай мегафт соҳибаш. акилометраш 90, балонош 50%, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро. нархша боша гуфтесай 30,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 190,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо савдо мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Volkswagen Golf соли барориш 1999, кузов хетчбек, ранг боша сафед, объём мотор бошад DLC, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. 8 моҳи дига техас мотор ҳаст, кондитсионер дорад, мотор спортивния, срочно фурӯхта мешавад гуфта. қарор дорад мошин дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нархша боша гуфтесай 24,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 152,000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад, алишам мешавад. вариантҳо боша гуфта пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм Volkswagen Passat соли барориш 2002, кузови седан, ранг боша сербристӣ, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. климат контрол, стоп старт, баллонои зимнӣ, документ дорад, акилометри аком нав гуфтае, салон тоза, гази евро 4 задага, ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад гуфтае. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро. нархша боша гуфтесай 29,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 184,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо муомила дорад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nextica соли барориш 1996, кузови седан, ранг боша сабз, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат надорад, срочно фурӯхта мешавад гуфта. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 15,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 95,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае савдо мешавад, алишам мешавад. вариантҳо боша гуфтае пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародари азиз, як бор дигар ногуфта намонем ки шахсое ки мошини фурӯшии замини хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд ва моро авон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Lada Priora соли барориш 2010, кузови седан, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.7 сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кондитсионер дорад. маълумоти бештар нависондагӣ нестае дӯстон. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай 26,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 165,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае савдо мешавад, алишам мешавад. вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
шашум мошини фурӯши мо ҳаст ва аз 21 соли марориш 2001 кузуфи седан ранг бошад сервиси объем мотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 4 баллони 90% дорад черепа хош ва рид надорад гуфта срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро нақша боша гуфта 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 85000 рубл харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақами дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст ва аз 21 соли барориш 2001 кузуф седан мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мотор 100% акклиматри нав дорад баллоншам навай сентр замок старт стоп ҳамаш кадагия 4 колонка магнитофони нав задагия срочно гуфтаи сум дар кураи мефурӯшум қарор дорад бародару мошин дар шаҳри душанбе нақша боша гуфтаи сай соҳибаш 10500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 66000 рубл харидори аниқ боша бо гуфтаи савдо мекунем марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995 кузуф седан ранг боша сервиси мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад срочно фурӯхта мешавад гуфта маълумоти бештар нависондагӣ нестед дӯстон қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Исфара нақша боша гуфтаи 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 190000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи муомилат дорад марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони наҳум Opel Astra F соли барориш 1996 кузуфи хетчбек ранг боша сабз мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ва срочно фурӯхтан дар кор қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ бародаро нақша боша гуфтесай 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 190000 рубл харидори конкретна боша гуфта бо арзон мешавад марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Lacetti соли барориш 2007 кузуф седан ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтай фавран фурӯхта мешавад мошин қатъи Lexus калон шудага гуфтай қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бухтар бародаро нақша боша гуфтаи 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 158000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мекунем савдорам мешавад алишам мешавад вариантҳо боша пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra A соли барориш 1992 кузуф седан мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега ҳуҷҷатҳо то моҳи майи 2022 ҳастай 4 диска телевизор чехол задни камера санвуфер дорад мошина фақат мешини ҳай мекунӣ қарор дорад мошини мо дар шаҳри Кӯлоб бародаро нақша боша гуфтаи 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 107000 рубл харидори аниқ боша гуфта бо муомилат дорад марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо аст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1999 кузуф седан ранг боша сиёҳ мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика ҳуҷҷатҳош то моҳи марта ҳастай гуфтай 100% ягон камбудӣ надорад фақат мешини ҳай мекунӣ гази евро 4 дорад кондитсионерш ҳам кор мекунад камбудӣ нест фавран фурӯхта мешавад гуфта қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нақша боша гуфтаи 60000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 380000 рубл харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад алишам мешавад вариантҳо боша пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
13 мошини фурӯши мо ҳаст Toyota RAV 4 соли ба рӯриш 1997 кузови внедорожник ранг бошад кабуд мотори 1.8 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад то моҳи марта ҳуҷҷат дорад 4 баллонаш гуфта кор мекунад фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нақша бошад гуфта 30,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 190,000 рубл харидори аниқ бошад гуфта бо муомилат дорад марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2106 соли ба рӯриш 1996 кузов седан ранг бошад сафед мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка механика мошина гуфтаи состояниш созай фавран фурӯхта мешавад баллоношам созай камбудӣ нест қарор дорад мошин дар ноҳияи Данғара бародаро нақша бошад гуфтаи 8000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 50,000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи савдо мешавад марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯзави эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки моро дастгирӣ кардем зиндаву сарбаланд бошед мо ҳар рӯза эълонҳои навбанои мошинои фурӯшӣ дорем то навори оянда худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад хайр.